Ҳамада салом, ман фикр мекунам ки ҳар яки шумо ягон намуд бассейна палубому дидагиен ва ҳар як кадоми шумо медонем ки бассейнҳое ки шумо дар вои шино кардагиен чиқришон чӣ гуна буд. Лекин мо боварӣ дорем ки бассейнҳое ки шумо дидагиен ва дар ӯ обозӣ кардагиен аз бассейни имрӯзае ки мо дар бораш гап мезанем фарқи хеле ҳам калон доранд. Яъне ки имрӯз шумо бассейнеро мебинем ки чиқриш баробари хонаи 12 ошёнае. бале бародаро, ин шӯхӣ нест, ин дар аслае. Ва ин бассейн дар замин кандагӣ нест. Дар куҷо кандагиай? Агар битоқат шуда бошем барои дидании, ҳоло мебинем. Ва бародаро, пешави видеоро тамошо кардан, ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дегай танҳо ба мухлисои ҷангвару бузингару имконият медиҳад ки дар шуғли дӯстдоштаи худшон пул кор кунанд. Ва ссилкае дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунед, фаромӯш накунед истифода бурдани промокода ки ба ёрдами ин промокод дар якум депозитон дар вақти полин регистратсия кардан то 6000 рубла метавонед ки бонус ба даст биёред. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш дегай. дар пеши мо меҳмонхонаи 4 ситора терми Милипиния ки ҷойгир шудагиай ин меҳмонхона дар як шаҳраки Италия. Ин меҳмонхона на танҳо ба сифат, зебоӣ ва комфорт набудани ҳуҷраҳош машҳур шудагиай дар тамоми ҷаҳон ва ба ғайр аз ин бо экспонати худшам бигем мешавад. яъне ки ин меҳмонхона дорои аз ҳама бассейни чиқртарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. шинос шавен, U-Chill проекти маркази шиноварӣ ва меҳмонхона аз дизайнер архитектор Эммануэл Буарета аст. барои чунин нақшаро амалӣ гардондан ҷалб шудагиай беҳтарин специалистҳо дар доираи шиноварӣ аз тамоми ҷаҳон. бассейне ки моҳи июни соли 2014 кушода шуд бо номи U-Chill рекорди бассейни Нема 33 зад. ин бассейн дар Брюссел қарор дошта чиқриш 34.5 метрае. тасаввур кунед шумо бародаро ки объекти нави шиноварӣ метавонад дар худаш ҷойгир куна 4 миллион 300 ҳазор литр об. ин қадар об басандае ки оилае иборат аз 4 одам 30 сол истифода кунанд. чиқрии ин бассейн 40 метра дар бар мегирад. дар муқоисаи баландии бинои 12 ошёнае. ва барои тасаввур кардан тақрибан ҳамин қадар баландиро мо метавонем бигирем дар натиҷаи боло ба боло кардани 9 автобуси дуошёна. аз ҳамин хотир дар шумо тавсия метавонам ки ҳангоме ки ба ин бассейн шинокунӣ мерем ҳаракат кунед ки калидҳои хонатона наафтонед. ва агар ки то ҳамин ҷои видеоро тамошо карда бошем бисёри шумо мегӯед ки ин интересни будай. я мисли турбавори 40 метр чиқр кардагиян дурун шапари об кардагиян ҳамиам ба мара бассейн шид. не бародаро, шумо хато мекунед. ин танҳо мисли турбавори нест. ин бассейни чиқртарини 40 метрае ки шумо мебинед дар ҳар ҷош махсус сексия ҷидо кардагияй ки бо якбора шиновариро ҷолиб мекунад. бассейн ҳаррӯза кушодае ҳам барои шиноварҳои профессионал ва ҳам барои дӯстдорони обозӣ. боз як факти ҷолибии ин бассейн дар чие ки оби ин бассейн ҳамавақт 33 градусае. ва ман мефаҳмам ки айни замон шумо да интерес нашид ки чунин миқдор оба ӯо тавассути чӣ гарм мекунанд. ин вазифа албатта ки вазифаи осон нест. лекин барои ҳал кардани чунин вазифаи дар нигоҳи аввал на он қадар осон роҳи осонша ёфтанд. яъне ки оба гарм мекунанд тавассути ресурсҳои природнӣ, яъне ки табиӣ, вулканои зеризаминӣ. баъди гарм кардани об боз як мушкили дига пеш меояд. тоза кардани чунин миқдор ҳаҷми калони об. ҳар як одами шино мекуна 40,000 клеткаҳои пӯстша мемонад дар ин об ва миқдори хеле ҳам зиёди мӯи сару бадан. албатта ки қадар миқдори зиёди оба тоза кардан барои инженерро кори осон нест. ва ӯо чӣ кор мекунанд? барои ҳалли ин масъала як стансияи насосии калон насб карда мешавад ки 4 маротиба дар як рӯз оба филтр мекунад. ва чӣ хеле ки шумо медонед барои аквалангистҳо, яъне ки шиноварое ки мехоҳанд
чиқир шино кунанд, дар условияҳои табиӣ ин кора бехатар анҷом додан номумкин аст. Яъне ки чиқири 40 метр албатта ки бе акулаву дигар ҳашарото нест. Интересни будани ин бассейн дар чие ки 40 метр чиқирай ҳар гуна сексияҳои интересни дора, мисли табииворӣ ва болои ида бе акулаву бе ягон хатарай. Ва ногуфта намонем ки новичокҳо ҳам метавонанд ки дар ғорҳои зериобии ин бассейн шино кунанд. отел барои туристҳои новичок, яъне ки обозира наметонистагӣ, пешниҳод мекунанд ҳама намуди шиноварира бо инструкторои профессионал. албатта рӯзиш ин ки кӣ намехоҳад ки дар чунин ҷо якта селфи кунад. барои дӯстдорони обозӣ дар кришаи отел махсус ҷо пешбинӣ шудагиай барои загаратса кардан ва дам гирифтан аз шиноварӣ. ва албатта ки ҳозир шумо дар интерес нашид ва мехоҳем фаҳмем ки чӣ қадар арзиш дорад шиноварӣ кардан дар чунин бассейн. шахсое ки дар меҳмонхона ҳуҷра гирифтагиянд, шиноварӣ кардан ройгонай. аз шахсое ки дар меҳмонхона ҳуҷра гирифтагӣ нестанд ва просто так мехоҳанд ки шино кунанд дар ин бассейн, даромадаш тақрибан $25. ба он нигоҳ накарда ки меҳмонхона бо бассейни ҷолибтарини худаш дар ҷаҳон якум ҷора мегирад, боз истироҳат кардан дар чунин меҳмонхона на он қадар қиматай. тарифҳош оғоз мешавад аз $145 дар сари як одам дар як шабонарӯз дам гирифтан дар тамоми меҳмонхона. албатта рӯзиш ин бародаро ки барои меҳмонхонаи чунин класс ин хеле ҳам арзон аст. агар ки шумо ба иҷа раъкӣ бошен, тавсиятон метавонам ки ҳуҷра забронировать кунем пешакӣ, барои он хотире ки хоҳишмандони шино кардан дар ин бассейн хеле ҳам бисёранд. дар ҳаминҷа видео ба поён мерасад. фикр рахтатон дар комментария бинависен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. ва бародарое ки меган реклама накунен дар видео, бародаро мо наметавонем ки реклама накунем. реклама барои пешрафти канал ёрӣ мекунад, реклама набоша видео нест. ва бинобар ин агар ки шумо бозам бихоҳем ки видеоро бе реклама тамошо кунед, марҳамат бародаро, дар бари кнопкаи подписаться кнопкаи спонсировать астай. шумо метавонед ки як миқдор пула ҳар моҳ дар канал пардохт кунед ва тамоми видеоро бе реклама тамошо кунед. барои тамошобинои оддӣ ягон чиз тағйир намеёбад ва танҳо спонсорҳо имконият доранд ки ҳамин видеоро бо махсус доступ тамошо кунанд ки реклама нишон наметавад. на мақсадам реклама мекунам, на рекламаи монетизатсия нишон метавад.